мақомоти маҳаллӣ дар вилояти суғ мегӯянд барои ҷилавгирӣ аз густариши бемории COVID-19 марзи Тоҷикистону Қирғизистон дар шимоли кишвар пурра таҳти назорат гирифта шудааст. мақомот ба хотири ҷилавгирӣ аз убуру мурури сокинон ба нуқтаву марказҳои газу бензиндиҳии ҷониби Қирғизистон дар ҳаҷми 250 000 сомонӣ камераҳои назоратӣ харида ва насб карданд. марзи ду кишвар дар қисмати шимоли Тоҷикистон ҳанӯз аз 21 апрел баста шуда ва назорати марз тақвият ёфтааст. дар ҳамин ҳол масъулони кумитаи идораи замин ва геодезии Тоҷикистон мегӯянд, гуфтушунидҳо бо ҷониби Қирғизистон дар масъалаи мушаххас кардани марз бо шурӯи пандемияи коронавирус қатъ шудааст. соли 2020 аввалаш то моҳи марта то ҳамин пайдо шудани ҳамон маълум пандемия мо 5 маротиба вохӯрӣ дар сатҳи давлат гузаронидем. аз натиҷаи гурӯҳи корӣ ки гурӯҳи топографие ки ман роҳбарӣ мекунам ҳамчун аъзои комиссия вохӯрӣ гузаронидем. аз натиҷааш ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот пешниҳод карда шудааст. раиси кумитаи идораи замин ва геодезии Тоҷикистон аз посух ба суоли ҷониби Қирғизистон табодули кадом минтақаҳои марзиро ба Тоҷикистон пешниҳод кард, худдорӣ кард ва гуфт салоҳияти ошкор кардани ҷузъиётро надорад. аз лиҳози ҳисобот додан созишнома байни ду ин давлат ҳаст, байни ду роҳбари аввал созишнома ҳаст ки бо мувофиқа маълумот бояд пешниҳод карда шавад. барои ҳамин мо ба ҳукумати ҷумҳурӣ тамоми он ки корҳое ки дар ин давра ба иҷро расонида шудааст дода ҳастем. вақти аз роҳбари аввал пурсидан бо ҷавобҳои мукаммал шумо гирифта метавонед. марзи Тоҷикистону Қирғизистон тақрибан ҳар сари чанд вақт шоҳиди муноқиша миёни сокинони назди марзӣ мешавад ки баъзан марзбонон низ ба он ҳамроҳ мешаванд. ҷанҷолу тирандозӣ дар минтақаҳои баҳсӣ барои обу замин ва чарогоҳ гоҳе бо хунрезӣ меанҷомад. Тоҷикистону Қирғизистон 976 километр марз доранд ки токунун ҳудуди 520 километри он муайян ва аломатгузорӣ шудааст. ду тараф бо вуҷуди гузашти солҳо натавонистанд сари минтақаҳои баҳсбарангез ба созиш расанд ва хати марзро бикашанд.